ассалому алайкум бардоро. Салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистон. Бардоро хуш омадед ба канали мо. дар амри имрӯз якчандта мошинои арзона мондагем, ҳамашон бо дархости шумо. шумо дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насоед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулашаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгирии ҳар як шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинои фурӯшиятонро дар имо ё ватсап мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. бардоро дастгирӣ кунед, видеоро падилиста кунед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо ва нашод лабои намуд реклама. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран, имо ё ватсап да муроҷиат кунед. лабои намуд рекламаро қабул мекунем. бардоро як бор дига ҳамон лайкҳоро хабар бигирем, касоне ки меҳмоне дар канал подписатсия кунед ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошинаи фурӯшии мо бардоро Hyundai Avanta мебошад ки соли бариш 2007 объеми мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин, коробка передачаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин 100%. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, мошин ягон камдиву расход надорад, ҳолатиш беҳтарин аст. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нарша 80 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо. шумо бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонавор лайкҳоро бимонед ва дар комментария мошино мехозед ки то номашо бинависед. мо ҳамон мошиноро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ сурат ва маълумотро равон кунед. бародароне ки дастройка кор мекунед, хунуктон гирифтаги простатитчаги доруҳои гиёҳӣ мекунед, дар ватсап ма муроҷиат кунед. дар сафҳаи доруҳои мо тамоми шаҳрҳои Россия бесплатна Тоҷикистон ҳам рӯй мекунем. барои чашми хирашудагӣ аст, барои кӯдакое ки дар ҷойгоҳашон тар мекунанд, 32 хон шудагианд, барои зирени чашм, барои мӯи сар, барои риш, барои бефарзандӣ, яъне бисёр доруҳоро дорем. дар ватсап муроҷиат кунед, бо суҳбат мекунем. сирожна мошини фурӯшӣ бардоро Mercedes Benz S-класс мебошад ки соли бариш 1998 объеми мотор 2.3 сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. коробкаш, хадавоиш, мотор ҳама 100%, баллонон нав, 4 баллони нав, ҳама ҷои мошин 100%, тонировка 4 моҳи дига дорад, хадавои ҳама 100%. мошин ҳолатиш беҳтарина, ягон камдиву расход надорад, 4 дар электропакет. мошин қарор дорад дар шаҳри Қурған. нарша 65 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо. шумо бардоро дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳастад, марҳамат занг бизанед. нархи мошин 65 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Қурған. занг бизанем, бихаринша бародаро. фурӯшии мо бардоро Camry D мебошад ки соли бариш 2011 объеми мотор 2.5 сӯзиш вориш бензин, коробка передачаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин ягон камдиву расход надорад. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи 5. нарша 120 000 сомонӣ гуфтааст ки боз муомилаи хуб дорад. бардоро сирожна мошини фурӯшӣ, нархаш бениҳоят мақсад арзон мекунанд, муомилаи хуб дорад. бардоро нарша 120 000 гуфтааст, боз савдои хуб дорад. рақамҳои телефоншон ва ватсапшон дар рӯи экран. марҳамат, касоне ки харидор бошед мошина муроҷиат кунед. рақамҳои соҳибаш ватсап ҳам ҳастад, ина рақамашон дар рӯи экран. занг бизанед. мошин бениҳоят ҳолатиш хуб аст. сирожна фурӯшӣ бардоро, касоне харидор бошед бихаринша фоида менед. ва бардоро кадоме шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсап мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. ва бардоро аз ҳар як кадоми шумо хоҳиш менам ки дар канал подписатсия кунед, дар видеонавор лайкҳоро бизанед ва дар комментария ҳатман мошино мехозед ки то номашо бинависед. мо ҳамон мошиноро наворҳоша бисёртар мекунем ва видеоро падилиста кунед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо дастгирӣ кунед. бардоро